ягон гапи сахт бизанем, медонам ки вақте ки туф мекунӣ, туфат болои худат меояд. Дигар намегӯм кадом миллат қатъиян, барое ки правилно бифаҳмем бародаро, ҳозир дар байни мо мардам мо худмо нафурӯхта ҳастем. Пускат накунем ки шапошап одамкишӣ ва ягон кори дигар шава. Ҳамин кора фақат дапускат накунем ки як бародара барам бифурӯшанд, як бародар тайё ки барӣ бифурӯшӣ. Барои мега ки шуморо мега дигар кас ҳеҷ кор карда наметавона мега. Агар айдуруни хитон ягон кас мега мақсад ба сини хитона нахеза мега, шуморо ягон кас ягон кор карда наметавона. Бародари азиз, қарор дорем дар ҳиҷомаи шифу фармӯ, довлаҷон хеле сози хуби нигоҳ кунем. Бародари азиз, як моҳи шарифи рамазоне ки ҳар як бародари ғариб, бародари тоҷик меояд ҳиҷома бепул ройгон. бародарҷоно, фақат пули ҳамин банката платит кин ки ҳамин мардак кризисда нарава, халос. ҳамин хел ҳаст. ягон гап гуфтанӣ дорем? фитабочка, душ, массаж, ҳиҷома ҳамаш абсолютно бепул бобода. Бепул. Фақат суми ҳаминҳоро мескора тамом. Бепул. Ҷоно, кадомед ки мехоҳед падару модара ҳаҷ роӣ кунед ва бародарое ки ягон акотона хоҳаро хусусан каси бошнаш. Бародаро, ман дар иҷа сабаб мешам. Бародарое ки мехоҳед роӣ кунед, мо ҷавобгарем. марҳамат номеро мебояд бародар да занг бизанед, яке ба ном фирмаҳои замзам умра бародармон дар хизматай мебара ҳаҷ иншоалло ба амраи худо мегира меёра. ва ассалому алайкум бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. бародари азиз, чӣ хеле ки навора диден дар телеграма мепартом. бародари азиз, посилка ҷои комментария да бидроен, тамошо кунем. бародари азиз, бародаро, чӣ гуфтанем, пас заданӣ нестам, пас намезанам дар ҳолате ки ҳақ надорам. чӣ гуфтанем бародари азиз, агар ягон гапи сахт бизанем, медонам ки вақте ки туф мекунӣ, туфат болои худат меояд. бародарои худмонанд, мешава ин хел камбудиё мешава. бародари азиз, дигар намегӯм кадом миллат қатъиян, барое ки правилно бифаҳмем бародаро, ҳозир дар байни мо мардам мо худмо нафурӯхта ҳастем. худмо нафурӯхта ҳастем. ба ҳамун хотир бародари азиз намегӯм ки кадом миллатанд, ҳамун қартон мегӯм ки бародари азиз, ҳар ҷое ки бошен эҳтиёт бошен. ман намегӯмтон ки ҷанг карден, шапидесен, ана итакесен, ана утакесен. агар бугумтон бародарҷоно, боварам кунед, шумо мара правилно фаҳмед, бо мегӯем ки ана ту пишти дигарора мегирӣ, ана тигар. ба ҳамун хотир намегӯм, просто мегӯмтон ки бародари азиз, хитона эҳтиёт кунед. ҳамин ғами падару модартона зиёд накунед, тем боле дар моҳи муборак. бародарҷонон, ҳамин қартон мегӯм ки дружна бошен, якҷо бошен, но дапускат накунем ки шапошап одамкишӣ ва ягон кори дигар шава. ҳамин кора фақат дапускат накунем ки як бародара барам бифурӯшанд, як бародар тайё ки барӣ бифурӯшӣ. барои худат дапускат накун ку валлоҳ қасам мо нами як муштем, моро ҳеҷ кор карда наметавонад. ягон миллат, ягон зот заман ҳеҷ кор карда наметавонад. бача хаб ки видео кунам. бачамай бародаро, мо миллати тоҷик алҳамдулилло ку ба киҷоҳо нарасидесем. алҳамдулилло, шукронаи парвардигор. ба ҳамун хотир фақат чикор кан дар кор, як мушт шидан дар кор, як мушт. ҳамин як ҷода бародари азиз, якса нақлтон кунам. як бародари тоҷики хидмон, як дисе бародари дигарам, бародарам хай мусалмонанд, сумошуна надоданд. баъд мара занг задан ки ака биё ҳамин кора ҳал ки сусу туда короче. гуфтам ки бародаро, гуфтам биенаме, гуфтам мара бародари тоҷики хидмай, гуфтам ман совестам, виҷдонам позволят намекунад ки ман масалан ба сини бародари хидма бирам. баъд гуфтам ки шумо барои чӣ мара, гуфтам чиз кесе мера бародаро ҳар як гардани доранд, муқаррианд. баъд гуфтам ки чӣ ба хитон, гуфтам чиз намекунем. гуфтам хай дар чорчӯбаи одаму одамгарӣ, гуфтам бишинен гап занем. мега ки шуморо мега дигар кас ҳеҷ кор карда наметавона мега. агар айдуруни хитон ягон кас мега
мақсад ба сини хитона нахеза мега шуморо ягон кас ягон кор карда наметонам. Валлои қасам бародаро даҳани барӯзаям як 15-20 минут шо мешава ку нем хеле шох шидам. Яъне та шох шидам гуфтам ки парвардигор гуфтам аки мора гуфтам асад ба дилам гуфтам да гуфтам парвардигор мора гуфтам алҳамдулилло ки дар беҳтарин офаридагимони тоҷик мора мустаҳкам кун мора якдигармона имона ба имон ҷуфт кун. ҳамидем бародари азиз нигоҳ кине ки фикр куҷо даҳай яъне ки бояд ки аз даруни худшон бишкананд худшона. ман ваълло қасам пок гизанам хел дастома такидам биромадам гуфтам ки бародарои ман ҳануво гуфтам. ба ҳамун хотир бародари азиз дар ҳар ҷое ки бошен саломатитона нигоҳ кинед. Кӯшиш кинед ки ҷангу ҷанҷол накунед. Кӯшиш кинед ки шапошап накунед. Тем более не хеле ҷо дане бигириш бибариш як ҷой тенҷида биза як ба як мезани хатиш бародар ба як мезани биза просто ини хел моментода бародари азиз медонен мо уже дар мо ку бародари азиз камтарак мақсад уже амик боломон сахтанга сахт гирифтагианда бародарҷоно шумо медонем дигар чӣ бугум бародари азиз. иншоалло ки ман боварӣ дорам ки бародарои мефаҳмидагӣ мефаҳманд. Зинда бошен, худо нигаҳбонтон бошад. Худона эҳтиёт кунед шервера.